Ассалому алейкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунанд. Ина мо ҳозир ҳастем дар дарвозаи якуми бозори Корон аз тарафи Пажарка, магазини 1 рақами 24. Я нигоҳ кунед. И чӣ борои апаҷон? Абаяҳои туркӣ. Абаяҳои туркӣ на. Нигоҳ кунед чӣ қадр базебанд. Абаяҳои туркӣ якум сорти оригинал ба гарантияш. Ба ҳамаи чиз ин нигоҳ кунед. Лавои дастиш полный вышивка задаги, нигин задаги полностью. Ина пеши баршам полностью нехе задаги, фасона. Нархиш чанд апаҷон? 1000 сомонӣ. Ихдиш то қайям апаҷон? Тоқан, арзон мешавам. Бо ина меоин ами магазин I love I. Ин лав қати медроен. Ҳамаи чизаш ҳаст. Ёш чи апаҷон? Ёш абаи туркӣ ручной работа. Аҳа, ручной работа. Нигоҳ кунед. И дастӣ ҳама корш дастӣ ай. Нигоҳ кунед. Чӣ қадр зебанд. Ина бо пиштшам чиз дора. Нигоҳ кунед. Полностью задаги фасона. Ина. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка дорем. Доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед. Мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. Модарон ва хоҳарони хонашин. Пас ба командаи Libos TV ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. То ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бесум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. Одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамо мода нависен, номеромон дар рӯи экран. Ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қаде занако кор мекунанд. Нархи чанд апаҷон? 1000 сомонӣ. Ина нигоҳ кунед. Бо дурунда бисёр чизо доранд. Ина нигоҳ кунед. Аяк лав ҳамаш. Ина. Нархи наво чанд апаҷон? 1000 сом. 1000 сомонӣ. Мана ино абаёе ки стилои платья барем. Стилои платья. Ира бинед чӣ қадр базеби фасонанд. Ина. Базеб. Размеро чи апаҷон? Размерои Туркия на? Размеро ай 42 сар мешад то 50 дора. Яъне ки ай 48 хунон то 60 мешад. То 60 аст. 62 мепушдаги ода мешад. Чӣ қадр базебанд. Ҳама ручной работа. Мана. Ира бинед. Мана ино барои ҳоҷиён оғо. Ҳоҷиён. Нархо чанди? 1000 сом. 1000 сомонӣ. Арзон мешад. Хоб. Ҳама нарх қариб як не ки бо ай пеши биёед бо арзонтар мешавад. Мана. Якум дарвозаи бозори Корвон ай тарафи Пажарка, магазини 124. Ина нигоҳ кунед. Чӣ қадр базеби фасон. Ина поёнгиёро я бинем апаҷон. Ай пеши нишон тем кундар. Ина нигоҳ кунед. 1000 сомонӣ туркӣ. Качество висший сорт. Ина нигоҳ кунед чӣ қадр базебанд. Ай исбиён апаҷон ки чӣ? Офтоб. Не мебинед шумо. Ина нигоҳ кунед чӣ қадр базебанд. Остинашонам фасонак задаги. Ина. Пеши баршам фасон. Остинаш полностью задаги. Расетка 5-6 намуд ҳаст. Ай ҳар як боро қариб 5-6 намуд расетка ҳаст. Ина нигоҳ кунед. Базеб. Ай. Бонахе платья баринам ҳаст. Ина нигоҳ кунед. Ё чанд апаҷон? Киртои ипеки Туркия 450 сом. 450 сомонӣ киртои ипеки туркӣ. Ина нигоҳ кунед. Чӣ қадр базебанд. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Доставкаи самолётам дорем, мошинам дорем, ба почтарам доставка мекунем. Бе ягон мушкилӣ. Номеро дар рӯи экран нависен, маъқули дилтона скриншот карда равон кунед. Ай размер, ай ҳама чиз вибр карда мо доставка карда метавонем. Ина нигоҳ кунед чӣ қадр базебанд. Ина. Нигоҳ кунед. Ҳамоми намудаш ҳаст. Хосига барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Дар бозори Корон якум дарвоза аз тарафи Пажарка. Лав магазин 1.24. Дроен